дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар студия бо хабарҳо бо шумо ҳастам Сабрина Акрам ва салом. Манфиатҳои муштарак густариш меёбанд. Рӯҳонӣ пиревзиро ба Раҳмон табрик гуфт. Допинги роҳбанд чӣ гуна бонуи шиновари рақами 1 Тоҷикистон аз Олимпиада монд. Худ бубинед интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон чӣ гуна гузашт. Инстаграми интернетхӯр: чаро мегабайтҳои коргарон зуд тамом мешаванд. шарҳи пурраи хабарҳо. ҳасани рӯҳонӣ раис ҷумҳури Эрон дирӯз ба унвони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон барои дубора интихоб шуданаш ба ҳайси раис ҷумҳури Тоҷикистон паёми шодбошӣ ирсол кард. Ба нақл аз сафорати Эрон дар Тоҷикистон, ҳасани рӯҳонӣ дар паёми табрикотиаш Эмомалӣ Раҳмонро самимона табрик гуфта, қайд кардааст ки муштаракоти фарҳангӣ ва таърихии ду кишвари дӯсту бародар дар давраи ҷадиди масъулияти раис ҷумҳури Тоҷикистон муносибати ҳамаҷонибаи Эрон ва Тоҷикистон дар роҳи таъмини манфиатҳои муштарак ва таҳкими сулҳу суботи минтақавӣ беш аз пеш густариш хоҳад ёфт. қаҳрамони шиноварии Тоҷикистон дар бораи ҷанҷоли допинг нақл кард. Карина Климик низ пас аз мамнӯъ шудани истифодаи дорӯҳои нерӯбахш ба рӯйхати сиёҳи агентии ҷаҳонии зидди допингӣ ворид шуд. қаҳрамони якчанд каратаи шиноварии Тоҷикистон Карина Климик дар бораи дастовардҳо ва мушкилиҳои варзиши ҳирфаӣ гуфт. мусоҳибаи варзишкор дар канали телевизиони варзиш дар YouTube нашр шудааст. Ба гуфтаи Карина, ӯ ҳудуди 6 сол пайи ҳам дар сабқатҳои ҷумҳуриявӣ пирӯз мешуд ва ҳатто рекорд гузошт, аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда машҳур набуд. Карина дар 6 қаҳрамонии ҷаҳон Олимпиадаи наврасон иштирок дошт ва қариб буд ки ба Олимпиадаи ҷаҳонӣ роҳ меёфт, агар ҷанҷол атрофи допинг ё ба истилоҳ дорӯҳои нерӯбахш намехест. Маро аз ташхиси допингӣ гузарониданд ва дар баданам ҳудуди 5% милдронат пайдо карданд, иқрор мешавад зани шиновар. дар ин шабакаи иҷтимоӣ тамошои видеои 59 сонияи 1 мегабайт, боргузории акс ҳудуди 2 то 4 мегабайт ва боргузории видео ҳудуди 8 то 15 мегабайт аз ҳаҷми интернети шуморо масраф мекунад. шабакаи иҷтимоии Инстаграм ҳаҷми зиёде аз интернети корбаронро масраф мекунад ва сабаб мешавад то зуд пайғоми поёни ҳаҷми интернетро дарёфт кунанд. барои мудирият кардани мизони масрафии ҳаҷми зиёде аз интернет, ҳангоми истифода аз шабакаҳои иҷтимоии Инстаграм бояд иттилои дақиқе аз ҳаҷми масрафи ҳар як муҳтаво дар ин шабакаи иҷтимоӣ дошта бошед. дар ин шабакаи иҷтимоӣ тамошои видеои 59 сонияи 1 мегабайт, боргузории акс ҳудуди 2 то 4 мегабайт ва боргузории видео ҳудуди 8 то 15 мегабайт аз ҳаҷми интернети шуморо масраф мекунад. ҳамчунин пахши зиндаи видеоӣ ба изои ҳар дақиқа 5 мегабайт ва мушоҳидаи 40 акс аз фоидаи Инстаграм ҳудуди 1 мегабайт аз ҳаҷми интернетро мехоҳад. барои маҳдуд кардани масрафи интернет метавон ба гузинаи танзимот профил рафт ва вориди ҳисоби худ шуд, сипас дар қисмати масраф додаи телефони ҳамроҳ сарфаҷӯи додаро фаъол кард. тӯҳфаи солинавии Амрико барои Толибон. хуруҷи нерӯҳои низомӣ, тӯҳфаи Трамп ба Толибон. Толибон дар қаламрави Русия ва ҳаёти осоишта ҳамоҳанг нестанд. ҳукумати қонунии Афғонистон ва гурӯҳи террористӣ усулан тавони ҳамоишро надоранд. гуфтугӯҳои байнулафғонӣ дар Доҳа ба унвони асоси ноустуворе барои хуруҷи нангини нерӯҳои низомии амрикоӣ аст, ки таҷдиди амалиётҳои низомӣ сифатан марҳалаи ҷадиди ҷанги шаҳрвандӣ дар Афғонистон, рӯёрӯии кишварҳои бо ин ҷумҳурии ҳамсарҳаҷми Осиёи марказиро бо таҳдидҳои террористӣ ба дунбол дорад. қатъи назар аз вазъи сиёсӣ низомӣ дар Афғонистон, раванди сарбастаи гуфтугӯҳои байнулафғонӣ дар Доҳа, адами қатъи бархӯрдҳои низомии артиши ҳукуматӣ бо Толибон ва дигар гурӯҳҳои террористӣ, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп 7 октябр аз тасриҳи хуруҷи нерӯҳои низомии Амрико
аз афғонистон хабар дод. ба қавли сарвари амрико кулли низомиёни амрикоӣ дар охири моҳи декабр хоки афғонистонро тарк мекунанд. барои кӯмак ба нерӯҳои низомии афғонӣ теъдоди каме аз таълимдиҳандагони ҳарбӣ дар хоки афғонистон боқӣ мемонанд. ин эълони президенти амрико ғайримунтазира буд. қаблан вашингтон тасмим дошт дар ибтидои соли 2021 низомиёнашро аз хоки афғонистон берун кунад. дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии хабар ба анҷом мерасад. то барномаҳои навбатӣ хушу хурсанд бимонед. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.